салом алейкум халқ, салом ба кулли халқи тоҷик. Бародаро чӣ хеле ки мебине Kia Rio 2013. ирӯза видеода як хостам камтарак видеообзор нашоти ҳамин маркаи мошин кунам ва дар охири видео камтари дига маълумот нашоти нархи наво, нашоти нархи мошин, аренда камтарак суҳбат кунем. хеле ки гуфтум бародаро Kia Rio 2013. мақсад бисёриётон касе ки видеои мара мақсад тамошо мекуна ҳаматон медонед ки якм видеообзори мошинае, так что ягон камбудиам боша строго судид накунед. хоб нархи мошин Kia Rio 2013 примерно ай 450 000 то 550 000 российский сар мешавад, смотря аз состояниш ба комплектатсияи мошин чӣ хел объем 1.4 кондитсионер, дта дарои пеш электропакет, холоса ойнош кнопочный, ақибош ручной. бачаҳо гирифтагиян аренда як суткаш 1000 рубл. бо астаи варианте ки графики 6-1, холоса 6 рӯз пули аренда меспорен, ҳафтум рӯз выходной. мақсад рӯзи якшанбе гӯё бепул. ихе наоборот шумо дар қимат меғалта. барои чӣ? барои он ки допустим шумо фикр кунед як ҳафта агар шумо 7 рӯз 1000 рубли според мешавад 7000, а графики 6-1 гирен мешавад ҳар рӯз бояд шумо 6 рӯз 1200 рубли според, уже ҳисоб кунед мешавад 7200. холоса 200 рублям хеле роль боз мекунад. мақсад мошин созай Kia Rio 2013 чиста барои тарифи эконом. мисол дар тарифи эконом бо медура Volkswagen Polo, Hyundai Solaris. баъд як чиз дига бародаро, нашоти бачаҳо мошин выкуп мегирен, нашоти сахт эҳтиёт кунен. дина рост дига бия бачаи тоҷики хидмон қати маслиҳат кардем, гап задем. холоса ма аввал гуфтум биёя видео съёмка кунем. мисол бача худаш нахост ки хидча нишон тия. насиб карда боша пага, ма як бор дига қативу бародар гап мезанам, агар розӣ нашид мақсад нашоти ҳамин выкуп то што мошеннико гарени бисёр шудагиян, просто шуморо сумтона мегиранд ки датон мекунанд, нашоти ҳамирам камтарак суҳбат мекунем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ боше бародаро, ҳаматон дар барори кор, зинда боше халқи тоҷик.